салому алейкум. Барои одамоями гапои ма дахл дора ки тамошо мекунанд, не ки лайк намемонанд. мо ҳамаи шумо миннатдорам ки шумо видеои моро тамошо мекунед, не ки як зиқи ҳастем ки барои ки ҳамин як лайк мондан чи ҳамин лайк монед, тамом дига дарша тамошо кардан бигирен. вақте шумо лайк менонед видеои моро дига касо метавонанд тамошо карда. барои ҳамин агар не лайк шумо да ҳеҷ аҳамият надора. агар шумо видеои моро қадр кунед, ҳамин як лайк ки бобогира мемонед, тамом дига ҳаму ангушт тарафи боло кардагиайку ҳамро бимонед, тамом дига кору бор 100% мешавад, кори мо ҳам пеш меравад. вақти сарбаланд бошед, на видеоро тамошо кунед, не ки пешай тамошо кардан як лайк бимонед. раҳмати калон. ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз қарор дорем дар бозори Корбон пешай ҳамин тамошои ҳамин видео илтимос мекунем аз шумо ки лайк монед, подписатсия кунед, зангуларо биҷиқен, барое ки дар ҳамаи одамо дарак биёбанд. мо ҳастем дар бозори Корбон сити, нулевой дарвоза меган. ҳамиҷада як дукон дидем ба тамоми чизош новинка, ҳамин чизое ки шумо маъқул кардагиен, навистагиен, анамро ма ёфтагиам. имена барои духтаракое ки заказ кардем. ҳамин номшон чи ака? Абая меган, абаяи тобистона. ина тӯнка летни вариантай, ай болои любой чизира мепӯшидай. се қават доштаи. анаҷа аки нақш аял гап мезанем, инаи дием шай. ай дуртар мо местем, ина гап мезанем. дига ака ҷош чихел дига ки се қават доштаи. дизайнш нав аҷоибот. фасон нархш чандай? 250 сомон абая. истеҳсоли куҷон ака? Истеҳсоли қирғизистон. турецкий. турецкий ҳам дорем, у тараф дорем. оз як ози мо қирғизиша сиёмка мекунем, бо миёем ба турецкий мерасем. ана иш ҳастай бо хеле поёнаш чӣ дора? дизайнаи калцо дора, поёнаш да пешда полни сваровский задагиай, то поёна сваровский задагиай. ма хушро абзор мекунем ки ҳамада дастур мешавад. нархи чанд ака? 250 сомон. айҷои турецкио сар мешавад, гап занем гиҷо сар мешавад. ина бо якта дига дизайни дигаш ҳастай. и бо вапше остин надора, брачкамра як қапин шумо. има хушро сиёмка кунам. инаи бачак беҳад бачаи хубай, баъд савдогари хубай. ана савдогаро қати ҳам хушрӯ гап мезанад, клиенто қати и бачара номша оли баъд мегим. агар ҳамин хушро агар хизмат кунад бихаб биёра бихаб кимайра бихаб. анаи айҷаш бихабем летни вариантай дига кунед шумо. касе ки хона да мисол мепӯша, ай болои чизош мепӯша, анамира мо метавонем ки шумо дар рекомендатсия битем. нархи иш чанд ака? 220 сомон. анае ки шумо дидестен наворда турки тоза ҳай. ина дута расветка доштаи, сери доштаи, коричневи доштаи. ана остинош дига хел турқати ороиш додагиам. сваровский ай, сваровский санго дора. нархш 250 сомон турки. ана як свети, як расветкаи дигаи ҳамин ки ҳозир нишон додам, ин ҳамин ай. ина бинед расветкаша ки чӣ хел турки тоза 250 сомон тинак. ира ай болои ҳар чиз мепӯшӣ, летни вариант додааст. мегзарем ба сари ана ёш. ё чандиян ё? анамиам 250 сомон. чизе ки ҳозир шумо мебинед, чиёи летни тоистон да шумо метавонед бемалол бипӯшен. ёра ина бо як тадига ҳозир нишон метем. аям глош необычный дига хел кардагия. ин ай дурмон мебинед шумо. ай дур мебинед. айё ҳамиам нархшон 250 сомон. 250 сомон. беҳад фасони ай пеш бибини, баъд бо хушрӯтаран. акоз намедонам инҷа камтарак чиш ториктар, дуруни здани ториктарай. неки беҳад фасон ҳамиш. нархш 250 сомон. каси чӣ мекунад, мо номрои телефона мемонем. даставка бетамоми ҷо ҳаст. то африкара даставка дорӣ. тараф нест. бағар аз антарктида дига ҷо ҳаст. ина модели нав. то миёнша дига хелай бо аймиён ай пиша бигардон.
чапгардан ина аймион поёнаш вой хел барча қати уру дуда шудаги Листочек. листочек қати иам абаяи беҳад фасон ледни нархиш 250 сом. ҳама ин чизое ки мо шумо нишон додесен бори новинкаай и да бозор камай баъд бошам агар дигим сорчай хеле якм сор нест. Гафри. Номиш чиайра Ида гафри меган. инайра ки оз нишон додесан номиш гафрияй Kalto гафри. палто Гафри. Kalto. калцо гафри ина пешиши хелай остиношам ҳами хел парпарак дора аи тарафшам ҳам хеле уродуш дизайниш ҳам хел дизайниш полни демона айски ба гуфти бачаи навбурума ана ҷамъиятай дигар сайра бигирам ина иҷадам ҳастай барои духтаракои бо харобтарак инаҷа ҳама санги сваровски хати глоша инано глоша агар мема остагирам ки глош хеле хушру метава глошама шумода хушру то поёна санги сваровски загиай аҷой буд ана ида тайдигае ки озма шуморо нишон метам якташ беостинай ина якташ беостинай якташ остин дора ай тараф гимай хел бигирам ина поёнаш хели ира чикадагиай дига хелай вообще дизайни дига хелай болош дига хел ина аз як бурга ма то метам ина шумо бинед иём нақшон 250 сом 180 сом и бо арзонтар будастай ледни вариант 180 сом без рукавкаи абаёи без рукавка анаш бо остиндор Келинчакова. барои келинчако остиндорош беҳад фасон беҳад хушрӯ мада маъқул шид ман як десетша гирифта бурда савдо мекунам барое ки ами закар шидай мадам ман худам як магазин кушодам барои ами шумо хизмат кардистем саломат бошед оз мегзарем аи тараф ана ё ҳама шака мегзарем занона ки тугмадор одамое ки камтарак синсошон бо баландтарай ана иҷа и тараф даста ки якта гап мезадин ака беҳад хуб мешид ки нархоша мефаҳмидан мода осон мешид барои дастафка ҳамае ки нами шумо мебинед экранда бачо 220 сомон 220 сомон марҳамат тугмадор кисадор то поёна дизайношон ҳар кадомаш ҳар хел масалан ҳами дигар ки то поёна дигар хел то поёна як хел ҳар кадоме ки ҳамиҷа ҳастанд дига хеланд дизайношон то поёна дига хеланд ма оҳиста сиёнка мекунам ки шумо ҳаматонда фаҳмо шава шумо бибинед ина якта рафтем 250 сомон ё дарозанд то поёнанд ледни вариант 250 сомонӣ анаиш бо гулиш настар буда агар айдор чикнед шутар метова гулшо и савдугар набудастай ба ҷои савдугар мо гап задестем дар бораи гулошо и чанда ака 250 сомон ай болои чӣ мекушӣ размери 62 ам дорен ака то чандан ам размери амиё ами размери амиё ки барои занака ҳастанд Тагмадорош ай 46 то 60 ҳастанд. то 60 Аёш ай 46 то 54 ҳастанд. Бетагмош. ин амира ина як бор дига ҳамиҷа мегирем бо шумо бибинед барои сурат гирифтан мо оста сиёмка мекунем ина марама чиё беҳад хушрӯа качествасан ба якм сортан вайрон намешаванд кадомда ки маъқулай амихе занг мезанед мо номрои телефона мемонем барои шумо нағзоша дастафка мекунем шумо вибртон накунед ҳама хеле ки маъқултоне ҳамон хел подписатсия кардана фаромӯш накунед лайк бимонед поделитсия кунед мо доим дар хизмати шумо ҳастем иншоаллоҳ
боқи сарбаланд бошед, обод бошед. Бинандагони азиз, то видеоҳои оянда.